ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳроб Шоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбонали Сатторов. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Эдизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия созишнома дар бораи таҳкими алоқаи байни ҳамдигарии нақлиёти рӯи заминӣ дар Осиёи Марказӣ лоиҳаи қабул намудани қарор ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба бюҷет, оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба бюҷет, дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси Гумруки Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйирот ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйир ба Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифт. Аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. Масъалаҳои рӯзномаро ба вакилони Маҷлиси намояндагон масъулони соҳавӣ муаррифӣ намуданд. дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки намояндагон аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон таҳти унвони Наврӯз иди занони ваҳдатсаро форуми байналмилалии занон баргузор гардид. Форум дар доираи ташрифи сарони давлатҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Қирғизистон ба Тоҷикистон ва тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз бо ибтикори Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил гардид. иштирокчиён ҳадафи асосии форумро фароҳам овардани фазои идона ва таҳкими ваҳдати занон, нақши занон дар ҳифз ва нигаҳдошти анъанаҳои миллӣ ва мубодилаи таҷриба дар самти соҳибкории занон арзёбӣ намуданд. дар муассисаи давлатии кохи фарҳанги суғдиёни шаҳри Хуҷанд форуми Наврӯз иди занони ваҳдатсаро бо иштироки роҳбар занони ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон баргузор шуд. Форум бо садо додани карнай ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ ифтитоҳ гардид. Занони ҳунарманд маҳсулидастони хеш иборат аз ҳунарҳои анъанавии дастии худро маъризи тамошо гузоштанд. Форуми мазкур бо ибтикори Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барпо гашт. иштирокчиёни се кишварҳои бо ҳам дӯсту бародар дар ин форум нақши занонро дар ҷомеаи муосир баррасӣ намуданд. дӯстӣ ва меҳру муҳаббати занону фаъолони се давлатро мустаҳкам мекунад ва заминаи боустувор мегузорад дар байни равобити се давлат. бояд қайд намуд ки дар ин форум мавзӯъҳое баррасӣ гардиданд ки дар рушду нумӯи ҳунарҳои мардумии се давлат заминаи хуб мегузоранд ва равобиту муҳаббати се давлатро байни ҳам зиёда мегардонанд. қисмати расмиро намояндагони ҳукуматҳои се кишвар ифтитоҳ карданд. онҳо дар бораи аҳамияти саҳми занон дар рушди минтақа сухан гуфтанд. дар доираи форум ду ҷаласаи панелӣ баргузор гардид. иштирокчиён масъалаҳои вобаста ба ҳифзи анъанаҳои фарҳангӣ, соҳибкории занон, таҳкими сулҳ ва субот, баробарии гендерӣ ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. дар робита ба мавзӯъҳои зикршуда муовинони сарвазирони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, раиси Конгресси занони Қирғизистон, коршиносон ва олимони се кишвари дӯсту ҳамҷавор суханронӣ карданд. Роль женщины в экономике всех наших стран – это очень важно. Мы через экономику, через развитие экономики можем находить общие стыки соприкосновения. иштирокчиёни се кишвар таҷриба ва ғояҳои худро мубодила карда масъалаҳои соҳибкории занон, роҳҳои рушд додани соҳибкории хурду миёна ва ҳифзи мероси фарҳангиро низ мавриди таваҷҷӯҳ қарор доданд. ҷаласаҳои панелӣ майдончае барои мубодилаи афкор ва ҷустуҷӯи роҳҳои ҳалли мушкилоти мубрам гардиданд. коршиносон ва ходимони ҷамъиятӣ дар бораи нақши занон дар таҳкими сулҳу субот ва рушди соҳибкорӣ сухан гуфтанд.
дар ҳошияи ҳамкориҳои судманд бо халқҳои бо ҳам дӯсту бародар дар арт-галереяи Сомониёни шаҳри Хуҷанд намоиши асарҳои узви Иттиҳодияи эҷодии Академияи бадеии Ӯзбекистон аъзои Иттифоқи рассомони Ӯзбекистон Аслиддин Калонов баргузор гардид. Тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. дар ҳошияи ҳамкориҳои судманд бо халқҳои бо ҳам дӯсту бародар ва бахшида ба Наврӯзи байналмилал дар арт-галереяи Сомониёни шаҳри Хуҷанд намоиши асарҳои рассоми маъруф узви Иттиҳодияи эҷодии Академияи бадеии Ӯзбекистон аъзои Иттифоқи рассомони Ӯзбекистон профессор Аслиддин Калонов ба маърази тамошо гузошта шуд. Зимни боздид аз намоиш ва шиносоӣ бо асарҳои пурмазмуни мусаввир раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аҳамияти баланди санъати тасвириро ҳамчун яке аз шохаҳои муҳими санъату ҳунар таъкид намуда, зикр кард ки рушди он дар вилоят ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳ қарор дорад. Таъкид гардид ки бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилояти Суғд, рассомону мусаввирон, меъморону ҳайкалтарошони Суғд дар форуму симпозиумҳои байналмилалӣ фаъолона ширкат варзида фарҳангу ҳунари волои халқи тоҷикро шоиста муаррифӣ менамоянд. چون که در روفیت میگوین صنعت سرحد ندارد، صنعت ملت ندارد. ما در این میزه اثرها دیدی استودیم که من دوستان ما از جانب جمهوری ازبکستان در اشعار شاعران تاجیکستان اثرها آفریدن که اثرها خیلی که اثرهای گرافیکی اونها خیلی فلسفی میباشد. اونها آموختن، دیدن و تصویر نمودن خیلی تاثیر بخش است. چنانه اطلاع داده شد در 3 تالار آرت-گالری سامونیان زیاده از 60 اثری رسام شناخته ازبکستان به معرض تماشا گذاشته شد. اصلیدین کالونوف اساساً در سمت کمپوزیسیا و تفسیر موضوع در سطح بلند ایجاد میکند. آثار او فراگیر موضوعهای گوناگون تاریخی و فرهنگی بوده، مصور سیمای انسان و نقش انسان در جهان، روزگار خرم و آسوده مردم، محبت پاک و صمیمی، زیبایی طبیعت دلفریب و لحظه‌های جالب تاریخی رو با هنر والا انعکاس می‌نماید. Здесь впечатление у меня было очень хорошее, потому что они приняли очень внимательно. Каждый рисунок обсуждался здесь, и они спрашивают, что это, что. И как сделали. Мы ответили, вот автор этой работы тоже ответили. باید تذکر داد که صنعت تصویری در زمان معاصر جایگاه خاص داشته. برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها برای رشد این بخش تربیت ذوق زیبایی پرستی جوانان و بازیافت‌های تازه مساعدت می‌نماید. نمایشگاه طی چند روز دیگر ادامه یافته. دوستداران و هواداران صنعت رسامی می‌توانند از آن دیدن نمایند. имрӯз дар донишгоҳи миллии тоҷикистон вобаста ба имзои эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ байни Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш коршиносону таҳлилгарон, сиёсатшиносон ва ҳайати устодону донишҷӯёни ин муассисаи олии таълимӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки татбиқи ин ташаббус аз тарафи сарони кишварҳои минтақа нишонаи баланди фарҳанги сиёсиву дипломатияи байналмилалӣ мебошад. тафсилоти бештар дар ин хусус. дар ибтидои чорабинӣ пирамуни ташаббус ё иқдомоти таърихии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ сухан рафт. гуфта шуд ки сафари давлатии пешвои миллат ба ҷумҳурии Қирғизистон ба тасвиб расидани фармони бахшиши ҷазо, таҷлили Наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки сарони давлатҳои Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва имзои эъломияи Хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ аз ҷумлаи ташаббусҳое буданд ки дар роҳи шукуфоии бештари Тоҷикистону минтақа қадами устувор хоҳад буд. гуфта шуд ки ин иқдомоти пешвои муаззами миллат дар арафаи Наврӯз яке аз суннатҳои наврӯзӣ буданд, на танҳо дорои аҳамияти сиёсиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ буданд, балки рамзи сулҳ, ваҳдат, инсондӯстӣ ва пешрафти кишвару минтақа ба ҳисоб мераванд. нотиқон дар идомаи ҳамоиш роҷеъ ба аҳамияти таърихии эъломияи Хуҷанд дар таъмини сулҳу субот ва ҳамкориҳои минтақавӣ ибрози андеша намуда зикр доштанд ки пешвои миллат таъкид карданд: мо ба анъанаҳои деринаву созандаи ҳамзистии дӯстонаи мардумони Осиёи марказӣ содиқ мемонем. бо ин мақсад дар муносибатҳоямон бо кишварҳои ҳаммарз ба пешбурди сиёсати дӯстӣ, ҳамсоягии нек, адами мудохила ба корҳои дохилии якдигар, истифодаи воситаҳои дипломативу сиёсӣ дар ҳалли масъалаҳои баҳснок, аз ҷумла масъалаҳои сарҳадӣ ва обу энергетика афзалияти комил хоҳем дод. дар маърузаҳои эъломияи дӯстии абадӣ саҳифаи нав дар ҳамкориҳои минтақавӣ, рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳуриҳои Қирғизистону Ӯзбекистон ва шартномаи байналмилалӣ заминаи асосии ҳуқуқӣ барои густариши муносибатҳои байналмилалӣ ба ҳукми
ҳукми иҷро дар омадани тавофуқоти зимни мулоқоти сеҷонибаи сарони давлатҳои тоҷикистон, қирғизистон ва ӯзбекистон мавзӯи меҳварӣ буд. тазаккур дода шуд ки эъломияи хуҷанд оид ба дӯстии абадӣ шароити мусоидро баҳри рушди ҳамкориҳои минбаъда фароҳам меорад. он як марҳилаи нав дар равандҳои таърихии ҳамкориҳои минтақавӣ ба ҳисоб меравад. барои хотирмон гузаштани сайёҳати меҳмонони хориҷӣ аз ҷониби шуъбаи рушди сайёҳӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе хатсайри дохили шаҳрӣ ташкил карда шуд. ин хатсайрҳои сайёҳӣ дар доираи таҷдили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ, ташаккул ва муаррифии бренди миллии сайёҳӣ, маркетинг ва пешбурди маҳсулоти соҳаи сайёҳӣ, ҳифз, инкишоф ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиию рекреатсионӣ ва мероси таърихию фарҳангии мамлакат ташкил гардиданд. дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷумҳурии Исломии Эрон дар соҳаи сайёҳӣ бо даъвати Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати сайёҳӣ Somon Travel гурӯҳи калони навбатии сайёҳон аз ҷумҳурии Исломии Эрон ба Тоҷикистон ташриф оварданд. бо сиёсати дарҳои кушодаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи сиёсати хиратмандонаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муносибатҳо дар самти сайёҳӣ бо ҷумҳурии Исломии Эрон дар ҳоли рушд қарор доранд. ин ҳамкорӣ барои боз ҳам мустаҳкам намудани робитаҳо доир ба ҳама намуди сайёҳӣ байни ду давлати ҳамзабону ҳамфарҳанг, ҷалби сармоягузорони эронӣ ба соҳаи сайёҳӣ ва зиёд намудани ҷаҳонгардон аз ҳарду ҷониб заминаи мусоид фароҳам меорад. сайёҳони эронӣ дар идомаи ҳузури худ дар Тоҷикистон ба осорхонаи миллӣ ташриф оварданд. дар осорхона аз ҷониби кормандони муассиса барои меҳмонон сайри осорхонавӣ гузаронда шуд. меҳмонон тавассути тамошои толорҳои намоиши осорхонаи миллӣ бо ёдгориҳои нодири бостоншиносиву давраҳои пурифтихори таърихи пурғановати халқи тоҷик ва мероси таърихию фарҳангии бою рангине ки робитаҳои бисёр ҳазорсолаи ду давлатро намоиш медиҳанд аз наздик шиносуданд. фаъол намудани хатсайрҳои нави сайёҳӣ дар доираи баргузории ҷашни байналмилалии Наврӯз ки ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо шукӯҳ шоҳамати хоса баргузор мегардад, барои густариши ҳамкорӣ, зиёд намудани шумораи сайёҳон ва шиносоии онҳо бо урфу одатҳои хоси миллии тоҷикӣ замина мегузорад. дар маркази ош меҳмонон аз таомҳои миллии тоҷикӣ тановул карда ба лаззати он баҳои баланд доданд. халқи тоҷик дар байни дигар халқҳо бо ороиши дастархони миллӣ шӯҳрат доранд. хӯрокҳои миллии мо дар ҷаҳон машҳур буда, санъати пухтупази халқи тоҷик дар тӯли садсолаҳо зери таъсири таърихи ғанӣ ташаккул ёфтааст. تاجیکستان کشور خوب، خصوصا این مرکز آششون، آش سنتی، خوشمزه، کباب عالی. خبردار شدیم رئیس جمهورمون هم اومده اینجا، بس که خوبه. آفرین، خیلی عالی، مردم مهربون. سرویس این رستوران انگار خودشون میگن طربخانه. در ادامه گردشگران ایرانی از کاخ محتشم نوروز دیدن نمودند. مجمع کاخ نوروز شهر دوشنبه که به فهرست 8 معجزه سازمان همکاری شانگهای شامل گردیده است، یکی از شاهکاری‌های دوران صاحب استقلالی تاجیکستان بوده. با تشبث پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان به خاطر احیا رشد تاریخ و تمدن بای و هنرهای مردمی خلق تاجیک بنیاد شده است. به مهمانان اطلاع داده شد که مجمع کاخ نوروز که در آفریدن آن 4000 استا از تمام منطقه‌های تاجیکستان سهم گذاشتند، با اقدام پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ساخته شده است. بنا از 5 آشیانه عبارت است که از آنها 15 ایوان خرد و کلان برآمده می‌ایستند. بنای مجمع از 12 تالار عبارت است. در 5 تالار مؤسسه‌های جمعیتی، 2 چایخانه، تئاتر سینما، تالارهای بیلیارد و باولینگ جایگیر شدند. برای خاطرمان گذشتن سیاحت مهمانان از جانب شعبه رشد سیاحی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه توسط اتوبوس‌های دو آشیانه خطسیر داخلی شهری تشکیل کرده شد. این خطسیرهای سیاحی در دایره تجلیل جشن نوروز بین‌المللی با مقصد رشد ساحه سیاحی، تشکیل و معرفی برند ملی سیاحی، مارکتینگ و پیشبرد محصولات ساحه سیاحی، حفظ، انکشاف و استفاده عاقلانه ذخیره‌های طبیعی و رکریاسیونی و میراث تاریخی و فرهنگی مملکت برگزار کرده شدند. در دوره خطسیرها راهبلدان با زبان‌های تاجیکی، روسی و انگلیسی به اشتراکشان دایر به امکانات‌های سیاحی شهر دوشنبه و ماهیت جشن نوروز معلومات مشخص دادند.
امروز ما گشت شهری داشتیم، خیلی قشنگ بود، همه جا خیلی توضیحات خوب بود، موسیقی که اینجا برامون پخش کردن و بچه‌ها زنده اجرا کردن خیلی عالی بودش. به ما تا الان خیلی خوش گذشته و من به همه تاجیکستان و شهر دوشنبه رو حتما پیشنهاد میکنم که بیان سیاحت کنن، ببینن و لذت ببرن. مهمانان و سیاحان خارجی مرد در همین گونه جشن‌های ملی بخصوص نوروز با عرف و عادت، رسم و آیین، هنرهای قدیمی دستی و طعم‌های ملی ما تاجیکان از نزدیک شناس می‌شوند. این جشن‌ها در معرفی تاریخ و فرهنگ باستانی ملت تاجیک، ترغیب امکانات‌های سیاحی مملکت بخصوص پایتخت آن و جلب بیشتر سیاحان خارجی همچون برند ملی سیاحی نقش ارزنده می‌گذارد. خизмат ба ватан модар барои ҳар як ҷавонмарди бо нангу номус қарзи шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳар як ҷавон бояд рисолати худро дар назди ватану миллати хеш бо хизмати софдилона иҷро намояд. дар доираи даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи гузашта дар маркази вилояти хатлон шаҳри бохтар чорабинӣ бо шукӯҳи тантанавӣ баргузор гардид. ҳамкорони мо аз ҷараёни ин маъракаи муҳими сиёсӣ гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ намоед. рӯзи даъватшавандагон дар вилояти хатлон аз роҳпаймоӣ оғоз гашт. чун ҳар вақти дигар дар маросими тантанавии гусели даъватшавандагон ҷавонон аз назди комиссарияти ҳарбии вилоят то макони баргузории чорабинӣ бо бардоштани ливою шиору овезаҳо ва замзамаи суруду таронаҳо дар васфи ватан роҳпаймоӣ карданд. қисмати асосии чорабинии имрӯза бо суханронӣ ва табрики сардори комиссарияти ҳарбии вилоят оғоз гардид. ӯ қабл аз ҳама аз ташаббусҳои неки ҷавонон саҳми нерӯи ояндасоз дар рушду пешрафт ва мудофиаи марзу буми кишвар ёдовар гардида, хизмати модар ватанро қарзи муқаддаси ҳар як ҷавонмард арзёбӣ намуд. дар ин рӯз давлаталӣ саид раиси вилояти хатлон ҳам баромад карда, ҳамаи навдаъватшавандагонро барои сазовор гаштани номи пурифтихори сарбозӣ шодбош намуд. гуфта шуд ки аллакай бори дуюм аз ҷавонони далеру шуҷоъ ва ба ору номуси вилоят дар рӯзи аввал нақшаи даъват ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистонро ба пуррагӣ иҷро менамоянд. ин аз ҳуввияти баланди миллӣ, матонату ҷавонмардӣ ва масъулиятшиносу дар роҳияи меҳанпарастӣ ба камол расидани эшон башорат медиҳад. қабл аз шурӯи барномаи фарҳангӣ гурӯҳе аз сарбозони шуҷоъ машқҳои намунавии низомӣ, нишонгирию ҳамла ба душману рақибро пешкаши навазгарону волидайни эшон намуданд. дар фарҷом баҳри хушу хушҳолии навдаъватшавандагон ва боз ҳам дар рӯҳияи идона гусел намудани эшон барномаи фарҳангии аҳли ҳунару донишҷӯён манзури ҳамагон гардонида шуд. ҳамин тариқ падару модарон, ҳамсару ёру бародарони навдаъватшавандагон то дер зери таронаҳои дилнишину рақсу бозии санъаткорон шодию хурсандӣ намуда, фарзанду ёру бародарони хешро барои адои хизмати ҳарбӣ гусел кардаанд. имрӯз қувваҳои мусаллаҳ ба сутуни муқтадири ҳимояи марзубум ва тамомияти арзии мамлакат табдил ёфтааст. ҳукумати мамлакат ва мардуми тоҷик дар шахсияти афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ муҳофизони боэътимоди ватанро мебинанд ва бо онҳо ифтихор мекунанд. дар шаҳри Кӯлоб низ маросими бо тантанаи гусели баҳории ҷавонони даъватшаванда ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи баланд баргузор гардид. чорабинии баҳорӣ таҳти унвони рӯзи даъватшаванда дар шаҳри Кӯлоб дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. дар ин рӯз ҷавонони зиёде ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуданд ки аз матонату ҷасорат ва хештаншиносии ватанпарварии онҳо дарак медод. ҳар як нафари онҳо имрӯз бо амри дилу муҳаббат ба марзу буми тоҷикистони азиз роҳи хизматро дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар пеш гирифтанд.
در جمع‌آمد تنتنوی که به این مناسبت در نزد کمیسریت حربی برگزار گردید، رهبریت شهر، ساکنان و مهمانان، استادان و دانشجویان، جوانان، سابقه‌داران مهنت و والدین دعوت شوندگان با شعار و آویزه‌های ترغیب کننده میهن‌پرستی، گرامی‌داشت ارزش‌های والای انسانی و مقدسات ملی اشتراک نمودند. امروز قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان با تشبث، دستگیری، غمخوری‌های همه‌روزه و مهنت شبانه روزی سرفرمانده عالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان در یک مدت کوتاه تاریخی به یک ساختار استوار با اعتماد تبدیل یافته به وطن و خلق خود صادقانه خدمت کرده ایستاده است. قابل قید است که جوانان با ننگ و ناموس تاجیک امروزها خوب درک کردند که خدمت به وطن قرض مقدس فرزندی و رسالت مردانگی است. نسل جوان در صف قواهای مسلح مملکت خدمت نموده، درس شجاعت و مردانگی آموخته برای حفظ مرز و بوم وطن کمر همت می‌بندند. خدمت حربی نشانی روشن احساس وطن دوستی، درک ضرورت و اهمیت حمایت منفعت‌های دولت و ملت و خلق تاجیکستان می باشد. در ادامه چورابینی قبل از گسیل دعوت شوندگان در شهر کلوب برنامه رنگین فرهنگی اهل صنعتکاران با سرود و ترانه‌های دلشوق و وطن دوستانه پیشکش دعوت شوندگان گردید که به این چورابینی حسن و تراوت دیگر بخشید. ҷавонони ноҳияи Данғара низ бо дарки эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ҳуввияти миллӣ ба хизмати ватан равона гардиданд ва чун анъана нақшаи даъват ба хизмати ҳарбӣ дар ноҳия дар рӯзи аввал иҷро шуд. Бояд гуфт ки давоми солҳои охир сафи ҷавононе ки ба таври ихтиёрӣ ба хизмати ҳарбӣ мераванд рӯ ба афзоиш дорад. ҷавонони бо ғайрати ноҳияи Данғара низ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста сарбаландона адои хизмат менамоянд. дар рӯзи аввали даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷавонони зиёди хештаншиноси ноҳияи Данғара бо амри дил барои иҷрои қарзи шаҳрвандии худ ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда, ризояти худро барои шомил шудан ба артиши миллӣ баён доштанд. зеро хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони бо нангу номус ба ҳисоб рафта, таъмини амнияти марзу буми кишвар, зиндагии осоиштаи мардум аз хизмати содиқона ва ҳушёрию чолокии афсарону сарбозон вобастагӣ дорад. зиёда аз 200 нафар муҳофизони ояндаи ватан бо ҳисси баланди хештаншиносию меҳанпарастӣ бо хондани сурудҳои ватандӯстона роҳ ҷониби макони баргузории чорабинӣ гирифтанд. натиҷаи масъулияти баланди ҷавонони даъватӣ буд ки ноҳияи Данғара дар рӯзи аввал нақшаи пешбинишударо ба пуррагӣ иҷро намуд. ба хотири гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар қисми низомии 13483 беи ноҳияи Данғара чорабинии тантанавӣ доир гардид ки дар он масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, кормандони ташкилоту муассисаҳо, волидайни даъватшавандагон ва хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия ҷамъ омада буданд. масъулин иброз доштанд ки ҷавонони мо бояд ҳимоятгари манфиатҳои миллӣ бошанд, чунки ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар фарди ватандӯст мебошад. гуфта шуд ки давоми солҳои охир садҳо нафар ҷавонони ноҳияи Данғара дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар сарбаландона хизмати модар ватанро адо намуда, бо чолокиву ҳушёрии хеш дар ҳифзи марзу буми меҳан ҳиссаи муносиб гузоштаанд. ҳамчунин сарбозони оянда ва волидони онҳо бо як самимияти том нисбати ҳифзи марзу буми ватан назди ҳозирин баромад намуда, иброз доштанд ки дар замони соҳибистиқлолӣ ки тамоми шарту шароитҳо баҳри хизмати ҳамаҷонибаи сарбозону афсарон дар қисмҳои низомӣ фароҳам оварда шудааст, бояд ҳар як ҷавони ватандӯст баҳри иҷрои саривақтии қарзи шаҳрвандии хеш бечуну чаро ҳозир гардад. як қисми ҷавонони даъватшуда баробари шомил шудан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ гардиданд. гуфта шуд ки дар раванди тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ баҳри баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва иштироки бечуну чарои ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ баробари дигар бахшҳои марбута, ҳамчунин аҳли ҷомеа ва падару модарон нақши муҳим доранд. сипас ба муносибати гусели навазкарон ба хизмати модарватан ҷиҳати рӯҳбаландии эшон аз ҷониби ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби консертии иборат аз суруду таронаҳои тараннумгари меҳру садоқат ба ватан манзури иштирокчиёни чорабинӣ гардонида шуд.
با مقصد با جای کاری خوب و معاش دسترس تامین نمودن شهروندان جمهوری تاجیکستان در خارج کشور از جانب حکومت مملکت یک قطار تدبیرها عملی گشته ایستادند. در زمینه مؤسسه دولتی مرکز رشد هنرمندی و ملکه‌های کسبی معاصر وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان با برنامه PS توپیک اوید با آموده نمودن متخصصان کسبی برای تأمین رشد شغل در بازار مهنت کورس مخصوص آموزشی افتتاح گردید. گزارش همکاران ما در این خصوص. با اشتراک رهبریت وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان و سفارت جمهوری کره در تاجیکستان در مؤسسه دولتی مرکز رشد هنرمندی و ملکه‌های کسبی معاصر وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی کورس‌های نو آموزش زبان کوریوگی و کفشرگری برخی افتتاح گردید. مرکز شهروندان جمهوری را از روی آموزش زبان کوریوگی که طلبات زمان است در سال 2024 و 3 ماه اول 2025 در مجموع 269 نفر شهروندان را فرا گرفته است. در اساس یادداشت تفاهم میان وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان و وزارت مهنت کره یادداشت تفاهم با امضا رسیده است در سال 2024 و این جانب با مرکز EPS در جمهوری تاجیکستان تشکیل کرده شد که در دایره برنامه EPS علاقه متخصصان در سمت کفشرگرایی آماده کرده ایستاده است. طبق نقشه در مدت 2 ماه باید زبان کریگی را آموزند در مرکز کلان سالان و برای سفربر نمودن آنها از جانب خود مرکز EPS تست EPS توپیک گرفته می شود. ضمن افتتاح این تدبیر مهمانان از رفت کارهای عملی یعنی کفشرگری برخی دیده نموده، همچنین با دستاورد و دستورهای متدی، اشیاء خوانش و روند تعلیمی مرکز آموزشی شناس گردیدند. اطلاع داده شد که از جانب اگنتی با کار تامین کنی در خارجه در دایره برنامه EPS توپیک کتاب‌های درسی از روی آموزش زبان کوریوگی و کفشرگری برقی با کسب آموزان همچون کمک دسترس گردید. در مد اول طبق نقشه پیلوتی ما از بین 100 نفر از جانب خود مرکز EPS 35 نفر آنها انتخاب گردید. بعد از مصاحبه حالا باشند اینها این 35 نفر آموزش گذرانده ایستادند در مرکز کلان سالان و بعد از به اتمام رسیدن آموزششون به سفربر کرده میشوند به جمهوری کره. علاوه بر این در سال جاری یعنی سال 2025 بر نقشه است که زیاده از 500 نفر داوطلبان خواهش رفتن به جمهوری کره دارند در سمت گوناگون. بعد از به اتمام رسیدن مرحله یکم که ما سفربر مینامیم 35 نفر رو اگنتی به کار تامین در خارج آماده است که با زیاده از 500 نفر دیگر برای تشکیل نمودن کورس‌ها و ایروی اختصاص‌ها کاربری نماید. در مراسم کشاده‌شوی کورس مخصوص آموزشی با پروگرام EPS توپیک در مؤسسه دولتی مرکز رشد هنرمندی و ملکه‌های کسبی معاصر وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی ابراز گردید که در کورس‌های آموزشی زبان کوریوگی جوانان از 18 ساله تا 38 ساله امکان اشتراک دارند. مرکز تعلیمی اوید به آموده نمودن متخصصان خرد کسبی برای تامین رشد شغل در بازار مهنت به خواهشمندان برای از خود کردن زبان کوریوگی و آمادگی به کسب موفق در کره کمک می‌رساند. کورس آموزشی 2 ماه ادامه کرده درس‌ها عملی و نظریوی دایر می‌شود. ضمن صحبت اشتراکچیان اظهار داشتند که کشاده‌شوی کورس آموزشی زبان کوریوگی و کفشرگری برقی برای تامین رشد شغل در بازار مهنت قدمی مهم در سمت آماده نمودن کادرهای صاحب اختصاص در ساحه مهنت و شغل اهالی از روی سمت‌های گوناگون فعالیت به حساب می‌رود. این مرکز به خواهشمندان امکانیت می‌دهد که در کوتاه‌ترین فرصت زبان کوریوگی را آموخته جهت پیدا نمودن شغل مناسب به کره سفر نمایند. тантанаҳои наврӯзӣ дар сартосари тоҷикистон идома доранд бо он ки ин ҷашни мондагору бостонӣ хусусияти сарҷамъ намудани инсонҳоро дорад, тавонист ҳайати кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва хадамоти давлатӣ муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистонро барои талаб оростан ба ҳам орад.
дар баробари ҷашни зебоиву зиндашавии табиат буданаш инчунин наврӯз дилҳоро поку мардумро ба муттаҳидиву якдилӣ ҳидоят мекунад. хурсандиовар аст ки иди наврӯз бо мақоми байналмилалиро соҳиб гаштан ҳамасола дар ҳар гӯшаву канори мамлакат таҷлил мегардаду мардум онро бо хушҳолӣ истиқбол менамоянд. ин маънои онро дорад ки мардуми шарафманди тоҷик бо чунин расму оин ва таъриху ниёгони хеш ҳамеша ифтихор дораду барои ҳифзи арзишҳои миллӣ талош менамоянд. чун дигар вазорату идораҳои давлатӣ ҳайати кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди маркази ҷумҳуриявии таълимию методии кумита бо шукӯҳу шаомати ба наврӯз хос ва дастовардҳои навбанав ин иди фархундаро таҷлил намуданд. албатта дар ин базмгоҳи шодию нишод ва хушию некӯӣ чун рамзи наврӯзи хони идона ороста шуда намунаи ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ ба намоиш гузошта шуданд. дар чорабинии роҳбарияти кумита баромад намуда зикр карданд ки иди наврӯз 6000 сол инҷониб ҳамчун иди баҳор аз тарафи миллионҳо нафар аҳолии кишварҳои дунё аз ҷумла тоҷикистон таҷлил мегардад. эҳё шудани ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои хоси наврӯзӣ аз ҷаҳонӣ шудани ин иди зебоӣ баҳор дарак медиҳад, зеро наврӯзи ҷаҳонӣ дар сарнавишти миллати тоҷик ва тамоми меросбарони он ҳамчун ҷашни аҷдодӣ нақши барҷаста дошта як падидаи нотакрори фарҳангӣ ва унсури тамаддуни миллӣ дар айни замон ҷаҳонишудаи аҷдодиамон дониста мешавад. дар идома аз ҷониби хурдсолон шеърҳо қироат карда шуд ки ифодагари наврӯзи хуҷастапай буд. ҳамчунин дар қисмати ниҳоӣ барномаи консертии идона ки ҳамагӣ таҷассумгари наврӯзу баҳор буд пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати таҷлил аз ин ҷашни бостонӣ чорабинии пуршукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. қабл аз оғози чорабинӣ намоиши расму оинҳои мардумӣ, дастранҷи деҳқонон, косибону оҳангарон ва таомҳои миллии хоси наврӯзӣ баргузор гардид ки меҳмонон аз он дида намуда ба он баҳои баланд доданд. қайд гашт ки наврӯз пайвандгари наслҳо, мунодии сулҳу осоиш ва дӯстию рафоқат байни халқҳои ҷаҳон мебошад. аз оғози моҳи март сар карда тантанаҳои наврӯзи байналмилалӣ дар тамоми қаламрави тоҷикистони азиз бо шаҳомати хоса баром монда шудааст ки аз он сокинон бо дилгармӣ ва меҳру садоқати беканор истиқбол мекунанд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ таҷлили наврӯз дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат идомаи мантиқии суннатҳои неки аҷдодӣ буда барои баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва рафтору ахлоқҳамидаи инсонӣ мусоидат мекунад. эҳёи расму оинҳои некӯи наврӯз ва тарғибу ташвиқи шоистаи он дар ҷумҳурӣ ва берун аз он собит менамояд ки тоҷикистон ватани наврӯз ва ворису посдори ин суннати пурифтихори бостонӣ аст. ба хотири таҷлил аз наврӯзи байналмилалӣ озмуни беҳтарин дастархони наврӯзӣ баргузор карда шуд ки тибқи талаботи озмун ғолибон муайян гардида бо сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гаштанд. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи фарҳанги фароғатӣ баргузор гардид ки дар он ҳунармандон бо таронаҳои марғуб хотири иштирокчиёнро шод намуданд. имрӯз дар ҷумҳурӣ ба муносибати рӯзи байналмилалии китоби бачагона таҳти унвони фуруғи субҳи доноӣ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон оғоз гардид. фестивали имсола ба фаъолияти эҷодии шоири халқии тоҷикистон Гулназар Келдӣ бахшида шуда тӯли як ҳафта дар саросари мамлакат дӯстдорони китобро ба ҳам хоҳад овард. бо ташаббуси вазорати фарҳанги тоҷикистон ва китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар барои тарғиби адабиёт, ҷалби наврасон ба китобу китобхона ва кашфи эҷодкорони ҷавону наврас ҳамасола фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон баргузор карда мешавад. имсол низ фестивал дар вазъияти тантанавӣ ифтитоҳ гардид. дар саҳни муассиса китобҳои тозанашри муассисаҳои нашравии кишвар намоиш дода шуд ки меҳмонон аз он дидан карданд. иброз гардид ки дар тоҷикистон ин фестивал ба ҳукми анъана даромада дар ҷарояни он баргузории намоиши китобҳои тозанашр барои бачаҳо, вохӯрӣ бо адибон, барномаҳои консертӣ бо иштироки хонандагони мактабҳо ва маҳфилҳои адабӣ баргузор мегарданд. баргузории фестивали ҳафтаи китобҳои кӯдакону наврасони тоҷикистон ин қабл аз ҳама барои ошноии бештар пайдо кардани насли навраси тоҷикистон ба осори тозанашри шоирону
нависандагони тоҷикистон мебошад ва чӣ хуш аст ки тӯли як ҳафта хурдсолон имкон пайдо мекунанд ки бо шоирон ва нависандагони дӯстдоштаи худ аз наздик оид ба нақшу мақоми адабиёти кӯдакону наврасон дар тарбияи маънавии насли наврас, яъне бо саволҳои худ посухҳои мувофиқ гиранд. дар идомаи намоиш хонандагон ва дӯстдорони адаб барномаи рангини адаби фарҳангиро пешниҳоди меҳмонон намуданд. гуфта шуд ки зиёда аз 15 сол мешавад ин санъат дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил мегардад. мақсад аз баргузории он ҷалби насли наврас ба мутолиаи китоб, баланд бардоштани сатҳи маърифати иттилоотии кӯдакону наврасон, ҷавонон ва ба ин васила дар замири онҳо тарбия намудани ҳисси ифтихори миллӣ ва тандурустии гиромидошти арзишҳои милливу умумӣ башарӣ мебошад. طول یک هفته از دهکده دور تاجیکستان تا پایتخت عزیزمون شهر دوشنبه تنتنه است، تنتنه کتاب است، ایدی کتاب است. و طول یک هفته تمام کودکان نورسانی که در مؤسسه تعلیمی هستند حتما با ادیبانی که برای کودکان و نورسان اثرها میآفرند از نزدیک آشنایی پیدا میکنند. و چون سالهای پیش میبینیم که کودکان و نورسان در آداب سخنرانی، در قرائت شعر، در گفتگو بسیار یک بالا رفتند. و این از اون شهادت میدهد که کودکان نورسان ما بیشتر با کتاب رو آوردن و جهانبینی ایشان زیاد گشته است. فستیوال هفته کتاب کودکان نورسان این یک زینه است برای اشتراک در آزمون‌هایی که از طرف رهبر معظم کشور راه اندازی می‌گردد. یک زینه است که کودکان در مؤسسه ما در این آزمون‌ها اشتراک میکنند و در چهاربینایی که در سطح جمهوری برگزار می‌گردد علاقه اشتراک میکنند. ҳадафи фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон он аст ки аз байни кӯдакон ва наврасон падидаҳои нав ба адабиёт ворид гарданд. инчунин ба воситаи ин гуна барномаҳо нависандагон ва шоирони шинохтаро ба онҳо шинос намуда сафи дӯстдорони адабиёт зиёд гардонида шавад. сокинони маҳаллаи навбунёди деҳаи Алмосии шаҳри Ҳисор дар амалишавии ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ бо ҳисси баланди ватандӯстии саҳмӣ босазои худро мегузоранд. ба иттилои ҳамкори мо Бахтиёр Қодирзода, дар ин деҳа сокинон дастаҷамъона камари ҳиммат баста роҳҳои байни маҳалларо бетонпӯш карда истоданд. имрӯзҳо сокинони маҳаллаи навбунёди деҳаи Алмосӣ баҳри ободии диёр ва рушди инфрасохтори роҳ бо дасту дили гарм ва ҷонибдорӣ аз сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар дастаҷамъона камари ҳиммат баста роҳҳои байни деҳаро бетонпӯш карда истодаанд. аллакай бетонпӯшонӣ дар беш аз 1 километр роҳ анҷом ёфта кор дар қисмати боқимондаи он давом дорад. дар маҷмӯъ роҳи байни деҳа дар масофаи беш аз 2 километр бетонпӯш карда мешавад. ҳамзамон дар ин раванд шағалпӯшкунии роҳҳои байни деҳа бо маром идома дошта, инчунин бетонкунии ҷӯйҳои обгузари шафати роҳ оғоз гашта ба пуррагӣ иҷро мегардад. бар асоси нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони деҳаи Алмосии боло тасмим гирифтанд ки зиёда аз 2 километр роҳи деҳаро бетонпӯш кунанд. имрӯз бо ташаббуси соҳибкорони деҳа, бо ташаббуси аҳолии деҳа зиёда аз 1 километр роҳ бетонпӯш карда шуд. сокинони деҳа тасмим гирифтанд ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми кӯчаҳои аҳолии деҳаи Алмосии болоро пурра бетонпӯш кунанд ва инчунин тасмим гирифтанд ки дар сатҳи деҳа равшаникунонии кӯчаҳоро баромонанд. ҳашарҳои дастаҷамъона ва корҳои ободониву созандагие ки дар маҳаллаи навбунёди деҳаи Алмосии шаҳри Ҳисор ташкил карда шуданд хеле муташаккилона ҷараён гирифт. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ дар корҳои созандагии ободонӣ дар ҳудуди деҳа шаҳодат аз он медиҳад ки пайваста дар талоши беҳтар намудани шароити зисти мардуми маҳаллӣ худ мебошанд. масъалаи обёрӣ ва ба гардиши кишоварзӣ ворид кардани заминҳои бекорхобида аз стратегияҳое ҳаст ки ҷиҳати амалӣ гардидани он ҳамаи чораҳо амалӣ карда мешаванд. дар доираи ҳамин ҳадафҳо дар ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт 100 гектар замин обёрӣ карда хоҳад шуд.
ин иқдом тавассути қувва ва техникаҳои агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ карда мешавад, мегӯянд ҳамкорони мо. аз ҳисоби агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 100 гектар заминҳои мавзеи ҷамъияти деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт обёрӣ карда мешавад. дар ҷамъияти деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт аз мавзеъҳои баландкӯҳ барои обёрӣ намудани заминҳои навбунёд канал бо дарозии 7 километр идома дошта, тибқи нақша қисмати аввал 40 гектар замин дар минтақаи Туратоли боло ва қисмати дуввум 60 гектар замин дар минтақаи Туратоли поён обёрӣ карда мешавад. бунёди канал яке аз иншоотҳои муҳими хоҷагии халқи ноҳия ба шумор рафта, баҳри таъмини зиндагии шоиста, муҳити сарсабзу хуррам ва таъмини мардуми ин минтақа бо маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат менамояд. солҳои зиёд аст ки заминҳои ин мавзеъ аз нарасидани оби полезӣ киш карда намешуданд. бо сохта ба истифода додани канали обёрикунанда зиёда аз 100 гектар замин обёрӣ мегардад. сокинони ҷамъияти деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт баҳри даромад татбиқ намудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ дар самти обёрӣ намудани заминҳои бекорхобида аҳлона заҳмат кашида, бадин васила дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми босазои худро мегузоранд. дар ноҳияи восеъ кишоварзон ҳарваҷаб заминро самаранок истифода мебаранд. аз ҷумла сокини деҳаи ибрати деҳоти Тугарак Қурбонов Раҳмон аз ҳисоби заминҳои боир хоҷагии деҳқонӣ ташкил намуда заминҳои солҳо бекорхобидаро ба гардиши кишоварзӣ ворид кардааст. ин деҳқон 10 сол боз заминро самаранок истифода намуда бо гирифтани ҳосили баланд сатҳи зиндагии аҳли оилаашро боз ҳам беҳтар кардааст. ин заминҳо 10 сол пеш ба гардиши кишоварзӣ дохил гардида сол то сол беҳтару хубтар истифода бурда шуданд. баъди он ки Қурбон Раҳмонов дар ин замини солҳо бекорхобида хоҷагии деҳқонӣ ташкил кард, замин соҳиби худро ёфт. ӯ ҳамроҳи аҳли оилааш ин шӯразаминро ба замини киш табдил дод. инак 10 сол аст ки инҷо маҳсулотҳои гуногун киш менамоянд. шукронаи давлати тинҷу ором намуда ӯ мегӯяд аз баракати замин ва даромади ҳосили он зиндагии оилаашро хӯрамона пеш бурда истодаанд. فقط رشقه میکنن، گندم برای چورو میکنن. اونا میرم و گرفته استفاده بودشن، کم کم نیروی منقدر از زیادتر بودن در طور اگه صبح اصول بگیریم. خوجگی دهخانی زفر 2011 هماگی 10 گکتر 60 سوتی زمینه. همیره 4 گکترش گندم کن. نسکه 5 گکتر دیگه شا 70 ماندگیه. 1.5 گکتر بغداره. مهنت میکنیم، همیره دارو میکنیم، تامین میکنیم. заминҳои хоҷагии деҳқонӣ ба номи Зафар ки Қурбон истифода менамояд дар доманаи кӯҳи намаки хоҷамӯмӣ воқеъ буда аз оби Панҷ обёрӣ мегарданд. дар ин минтақа дарахти шафтолу хуб мерӯяд. ҳамин ҷиҳат сабаб гардидааст ки дар ин қитъаи замин Қурбон ин боғи шафтолуро бунёдан будааст. ниёлҳо 3 сола шуданд ва имсол Қурбон ҳосили дарахтонро интизор буда бо боварӣ мегӯяд ки буҷаи оилаашонро аз ҳосили даромади ҳосили боғ боз ҳам ғанитар мегардонад. гузориши Хоҷа Назриф Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. дар шаҳри Бухтар мусобиқаи вилоятии Шоҳмод барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Хатлон бо ҷалби доираи васеъи дӯстдорони ин навъи варзиши зеҳнӣ баргузор шуд. ин тадбири варзишӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз бо ташаббуси раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон роҳандозӣ гардида дар интиҳои мусобиқа ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. дар маросими ифтитоҳи чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ташаббускорон ширкату суханронӣ доштанд. таъкид гашт ки ҳамасола ба истиқболи санаҳои таърихӣ ва ҷашнҳои ватанӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон мусобиқаи вилоятии Шоҳмод барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Хатлон гузаронида мешавад. мояи сурур аст ки ин ибтикори муҳим идома ёфта соли равон бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз доир гардид. ҳамчунин гуфта шуд ки Шоҳмод ё шатранҷ яке аз кӯҳантарин
бозиҳост ки имрӯз дар саросари ҷаҳон ривоҷу равнақ ёфтааст. Шатранҷ мусобиқаи зеҳнӣ ва як риштаи варзиши фикрӣ аст ки аз варзишкар дониш, ҳушёрӣ ва ҳофизаи мустаҳкамро тақозо мекунад то ба ҳарифи худ ғолиб гардад. طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت خاتلون و کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان ما تصمیم گرفتیم که مسابقه ولایتی شاهماد را بین نورسان و کودکان و جوانان برگزار نماییم و این چاره‌بینی با مقصد تقویت بخشیدن نیروی ذهنی و ملکه نورسان و جوانان راه‌اندازی گردیده است. дар мусобиқаи вилоятии шоҳмод беш аз 100 варзишкар аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ва хонандагоне ки аз хориҷи кишвар ҳастанд ва дар муассисаҳои таълимии шаҳри бохтар таҳсил мекунанд иштироки фаъолона доштанд. Этот раз я поступила в турнамент по шахматы областной участие. И этот турнир был очень веселый, и мне очень понравилось это было. Я играла 4 раунда всего лишь, и у меня было одно поражение, 3 выигрыв. бояд гуфт ки бозии зеҳнии шоҳмод на танҳо тафаккури кӯдакону наврасонро ташаккул медиҳад, балки ба рафтору кирдор ва гуфторашон низ таъсири мусбат мерасонад. онҳое ки дар мусобиқаҳо ширкат меварзанд бештар кӯдакону наврасон мебошанд ки ин аз рушди бозии зеҳнии варзиши шоҳмод дарак медиҳад. дар қисмати тантанавии мусобиқа ки бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти хатлон ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят дар фазои тантанавӣ баргузор гашт, нахуст беҳтаринҳо мавриди қадршиносӣ қарор гирифта ба ғолибони ҷойҳои сеюм, дуввум ва ҷойи аввал тӯҳфаҳо ва ҷоизаҳои мусобиқаи имрӯза супорида шуд. муҳаммадризо шарифзода, Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Бохтар. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид. барномамон